ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Дӯстони азиз, бародарои қадрдон, ростӣ айчи сабаб боша намедонам, мара бениҳоят бисёр мепурсем ки чӣ хеле рафтӣ хонаи худо, чӣ хеле омадӣ, мо чӣ хеле кинем, чӣ хеле бирем. худованди бузург ҳамата ба ҳамин рӯзо ба ҳамин ниятҳои нектон бирасона. Ина ширкати Мадинатур, ширкати Мадинатур, ин ширкати Саудия, ширкати Саудия, ҷавонои тоҷикои худмон ки дар давлати урус кор мекунанд, мақсад ҳамин ширкати Мадинатур да кор ва фаъолият мекунанд. метавонанд ки шумо да виза бигиранд, метавонанд ки шумо да гостиница назди ҳамин хонаи худо да, ҳамин 50 метр да, 50 метр разница дорад. ҳамон меҳмонхона да, меҳмонхонаро бигем ки аренда гирифтиянд, меҳмонхонаро айхадӣ када гирифтаган ҳам тоҷикои худмон хушболшон. ва бо як гапи дигар бигӯям ки ҳам ба забони урусӣ, ҳам ба забони узбекӣ, ҳам ба забони тоҷикӣ, се забон қати роҳбаладо барои шумо роҳбаладӣ мекунанд бо тамоми таҷҳизоте ки дар ҳамон хонаи худо ҳаст. албатта ки чӣ Мадина мерен, чӣ мақсад ҷои таърихӣ тамошо мерен, албатта ки ҳамон экскурсияе ки меган ҳамаша якта ба якта бурда ба шумо нишон медиҳанд. ва баъд ин ҳамин рақамошунай, фақат шумо занг бизанед, бо маълумоти пуррара пурсен, маълумоти пуррара пурсен, хатчон мақсад муошират кунен. пурсидан хубай, маслиҳат кунен. Мега ки ҷомаи ба маслиҳат кӯтоҳ намеояд ва сафари хонаи худо осон нест. ира ҳаётон наброрен, бовар кунед ки осон нест. мақсад ки як хел одамода хӯрокош писанда, як хел одамода хӯрокош писанд нест, як хел одамода хай ҳар хелай, ҳар хел 551 нест, одамизод ҳар хелай. барои ҳамин ман шумо да анами ширкати Мадинатура тавсия метавонам. ширкати Мадинатур дар хизмати шумоай. ай Москва мерен, ай Узбекистон мерен, ай Тоҷикистони хумон мерен, маҳрамат ин рақамошон занг бизанен, маслиҳат кунен. боқӣ сарбаланду хонобод бошен. худо нигаҳбонтон. ширкати Мадинатур дар хизмати шумо.